Салом алейкум бародар, ishqibozai Pavlonia. Ana imroz qalamchora барои хидмон, яъне ки хидмонам сар кардем. Тифлисода шинонда ана сар мекунем насиб. Ана ин qalamчои M1 барои хидмон. Барои чи ин майда? Мақсад мо хидмон ами майдоям мебурем. Барои клиентҳо акнун калон мақсад хеле 7 сантиметра, 5 сантиметра, 6 сантиметра калоно мерава барои клиенту. Хай барои хидмон ами майдоша мешава, мақсад 4 сантиметра мешава мода. Хеле мани майдоям мода мешава, мақсад мо худмон метонем айна броварда. Незада мешава айно мақсад. Неки барои клиенту мақсад калон рӯй мекунем, хеле ғавсу, хеле бо калон дароз рӯй мекунем. Мақсад любой точкаи Тоҷикистон FT M1 шантон рӯй мекунем, бо ниҳолода кучотода заказ мегирем, марҳамат бемалол муроҷиат намоед. Любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. Сортошта гарантия, яъне ки M1 FT шантон любой сортошта ҷавоб метем, 100% гарантия метем. Бо воситаи WhatsApp алоқа бурен, бинависен чанд дона дар кора бо рӯй мекунем. Плюс бо биягомус рӯй мекунем. Мақсад касе ки биягомус надора, биягомусшам рӯй мекунем. Биягомуси тоза бо элаки 05 гузарондагӣ, мақсад 100% биягомуса. Любой точкаи Тоҷикистон плюс доставкаш кати биягомусшам рӯй мекунем. WhatsApp да алоқа бурен, касе ки меҳмонай дар канали мо обязательно подписаться кунен ва лайка биҷиқен. Саломат бошен.